ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 29 январи соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Чӣ хеле ки аблошка видеоро хатон диден дар аввал ки хона аз 100 000 нависондагиам дар аблошка аз 100 000 ҳаст хонаҳо бардоро. Мақсади он гирам дилтон дур нарава. Касе ки ҳамин каналда нав омадаги меҳмон бошен, агар ҳатман лайк подписара фаромӯш намекунем. Бардоро барои реклама метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. Ана ба ҳазур бошен як донаи кофечаи талх да пештон тайёр кунем монен. Навори имрӯза беҳад навори хуб мешавад. Хонаҳои замини аз Жанбе ҳаст, аз Кӯлоб ҳаст, аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон яъне. Марҳаматон шуд. Салом ва дуруди ман баҳри шумо дӯстони азиз. Агар ки шумо хона дорен, ё ки мошин, ё ки замин, ё ки квартираи фурӯшӣ, марҳамат, рақамҳои WhatsApp-и мо ба мо занг бизанен. Дар навораҳои оянда, яъне ки дар видеои дигари хона ё ки мошин ё ки замини шуморо реклама мекунам дӯстон. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Мегзарем ба эълони якумон бардоро. Эълони якумон и чиз мақсад ба ҳамаи одамо дар кор чизи дар Корея яъне бардоро якта аппарати пахтазанак яъне аппарат свет хати кор мекуна. Айни ҳол дар ҳамин фархор қарор дорад дӯстон. Ҳолаташ ҳолати беҳтаринай, состоянияш хубай, ҳамаи комплект дошт яъне. Нархш акамон 140 000 сомонӣ мегӯяд, боз неки муомила дорад. Бардора рақамҳои акамон ба +992 887 34 91 91 телефони дастиш. WhatsAppш боша 907 45 31 82. Марҳамат, касе ки мақсад ҳамин аппарат дама дар кора ҳамин аппарат ина марҳамат зангшон бизанен. Акрости гап нарх навои ира ман намедонам, барои ки худам дар ин соҳа кор накардам. Ман фақат дар YouTube видео мекунам бардоро. 2 миллион мегзарем дӯстон. Эълони димон якта хонаи дигар дар ноҳияи Варзоб. 4 комната дорад дӯстони азизи ман. Обши 12 сотиқ замин нигӯ кунак бардоро. Рақамон 988 38 49 13. хона ҳавлиша чихе ки хитон дистенсияшка каги дарахтои мевадиҳандам дора яъне боғча дора. Светиш гирёнай бардоро. Овам дора. Обши плашадкаш 12 сотиқ замин. Алиш мешава мега. Мақсад масъалаи алишиша занг бизане хидм мегум. Документош созай. Ягон камӣ надора. Хона ҳолатиш хуб, состоянияш бад нест. Рақамаи акамона гуфтем. Охириш 49 13 WhatsApp дора. Метавонед ки шумо ҳатман занг бизанед, муроҷиат кунед яъне. Нархи хонара 308 000 сомонӣ, боз лекин муомила кат дора. Нигоҳ кунед. Ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. Эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ боз дар ноҳияи Варзоб. Деҳаи сари Кӯтал мега. Нигоҳ кунед бардоро. Хона айни ҳол ба сменблок, яъне ки болош маҳкам кардаги хона коробкай. Деҳаи сари Кӯтал 4 комната дорад, боз 4 сотиқ дигар замин дорад. Нархи хонаро акамон 140 та мегӯяд. Дар комментария бинависен ки бардоро ҳамин хонаи коробка дар нархи худаш меарза ё не. Комменти шуморо маҷдад мекунем бардоро. Рақамон 918 56 47 09 WhatsApp дорам. метавонед ки шумо ҳатман занг бизанед. Бардоро хона срочный фурӯшиай 4 сотиқай 3 тага временка мега акамон. Мақсад якташ холия яъне. Фундаменташ рехтагиай бардоро барои дигар хона. ина марҳамат ки ин шербачу масъалаи документода ҳатман бипурсен. Хулас муомила аз номи шумо. Чорум эълон мегзарем дӯстон. Эълони чорумон боз як хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. Нигоҳ кунак. Тарафи Фирдавсӣ дай 2 комната дорад, 1 сотиқи дигар замин. Мақсад сотиқиш камтарак майдатар будааст. Не ки нархи худаш ма фикр мекунем ки арзандае бардоро. Рақамо 48 58 559 WhatsApp дора. метавонед ки шумо ҳатман занг бизанед.
нархи хонара айни ҳол акамон мега 160,000 сомонӣ дар душанбе сини Фирдавсӣ дай дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Пахтакор. аз назди хона мега маршруткаи 45 ва 56 мегзарад бардоро. ҳавлиш стяжка кардагие хонаи заминия 1 сотиқ замин. агар конкретни харидор бошен мақсад барин як хонара аз наздик бибинед. ҳатман масъалаи документша бибинед. мақсад 5 миллион дӯстони азиз. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён ёкнака. хона ҳолаш бад нест, состояниеш бад нест. бачаҳо ёкин шитаге. хона айни ҳол детажай. обши 4 комната дорад. 70 метри квадратӣ дӯстон. дар назди бозори Кушониён, яъне ки хона дар бозори ҳамин ноҳияи Кушониён наздик бардоро. рақамо 001 20 63 63 WhatsApp ҳастай. марҳамат кинед када занг бизанед. ҳатман рафта хонаро аз наздик бибинед. ов дора мега светам мешава мақсад бега. ина ҳавлича стяжка кардагиай шланга бинем бардоро. мақсад ки и хонада бадрои зиндаӣ киниям мешава дӯстони азиз. касе ки конкретни харидор боша мега 70 метри квадратӣ 4 комната детажай хона 6 миллион мегзарем бардоро. эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара диҳаи Рахшонзамин дӯстон 2 комната дорад. сотиқишда гап надорам ки сотиқиш бардоро 16 сотиқ замин дорад бо плюс и дарахтои мевадиҳандам дора бардоро. 2 комната дорад. нархи хона 100,000 сомонӣ. ина бинен. рақамо 988 44 81 44 WhatsApp ҳастай. метавонед ки шумо акада занг бизанед. количество комнаташа бигирем. детай ремонтш мақсад средни состоянияи ака и ремонта бардоро ба ҳисоби коробка мегирем. не ки хона дар Данғараи деҳаи Рахшонзамин. марҳамат кинед дер намонед. 16 сотиқ замин 100,000 сомонӣ мега. 7 миллион мегзарем дӯстон. лайкчоро фаромӯш накунем. касе ки ҳами каналда нав омаге подписатсия кинед дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. ҷамоати дар қад 4 ҳуҷра дорад. масоҳати хонаро бигирам агар 135 метри квадратӣ масоҳати заминаш бошад 10 сотиқ, яъне ки ба сотиқ 10 та. квадрат хати 135 метри квадратӣ. ана рақамо 884 ва плюс 990 72 0070 WhatsApp ҳастай. метавонед ки шумо занг бизанед. хона таъмиршуда чихе ба чашми сар дидестен хитон. оби доимӣ дора мега акамон. мақсад калидори кишо дора. калидори калонай. усталбара дидем бардоро. мақсад даиҷа светам ҳастай. масъалаи светш проблема нест. агар ки харидор боша мега марҳамат биёд бибина. хона 220,000 сомонӣ нархаш. бо муомила 8 миллион мегзарем дӯстони азиз. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор, аниқтараш дар деҳаи Уртабоз. 3 ҳуҷра дорад. чихе ки дидесен хонаро ҳолатша состояниеша бардоро хитон ба чашми сар. масоҳати хона обши 64 метри квадратӣ 3 сотиқ, яъне рақамон 104 ба плюс 990 22 36 32 WhatsApp ҳастай. таъмиршуда. оби доимӣ дора. светам ҳастай. кухни ҳоҷатхона баня дорад. нарх чихе ки гуфтесем бардоро 195,000 сомонӣ. шумо ба даи нарх бардоро дига хонаи хуб ёфта наметавонед. 3 сотиқ замин дорад. касе ки конкретни харидор ҳастай мақсад ҳуҷатҳо омодаанд ба номи харидор, яъне оформид мекунем мегзаронем метемега. рақамо барои тамос 94 22 36 32 WhatsApp ва ҳамдастӣ. метавонед ки шумо конкретни занг бизанед. харидори аниқ фақат занг бизанед мега акамон. 9 миллион мегзарем дӯстони азиз. эълони наҳамон хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор. аниқтараш дар шаҳраки Шарора. чихе ки шумо ба чашми сар дидесем бардоро. иҷа дар рости гап ҷои гов мол кунӣ агар беҳад қуллая, яъне ҳамсоя ҳақ ҳамсоя зиндаӣ дора. усталба ҳама ҳаста бардоро. гизарда шебен рехтага мақсад роҳрави барои автомобил ҳаст. масоҳати хона 60 метр квадратӣ обши 7 сотиқ замин. нархи хонара 230,000 сомонӣ мега. дар наздикиш чихел ки гуфтестем бардоро анака ба чашми сар бибинен. анаи мактабай. ина ҷада мактаб. ана иҷада боша бардоро. бумгоҳи тиббӣ. ина бумгоҳи тиббиша. рақамо 30 20 90 15 WhatsApp дорад. метавонед ки шумо акада занг бизанед. рафта хонара ай Ҳисор шаҳраки Шарора мега аз наздик бибинен ва маслиҳат кинед бардоро. 10 миллион мегзарем дӯстон. эълони даҳмон хонаи фурӯшӣ дар Кӯлоб
аниқтарш дар ҳамин тутуай бардоро касе ки ҳамин ай клуба медона ихтон уже 5 ҳуҷра дорад, обши 5 сотиқи замин дорад бо плюс и 5 ҳуҷра 5 сотиқи замин. Нархш ба нархи худаш ман фикр мекунам ки арзандай. Шкатурка аги чихеки хитун дидесин шер бачо. Рақамон 142 07 20 20 WhatsApp дорад. Марҳамат кини акада занг бизанед. Нархи хона ба нархи арзанда, яъне ки 138,000 сомонӣ. Дароза загиай, чортараф маҳкам кардагай, баланд, усталба ҳастай, чихеки ба чашми сар дидистен, обам дорад, мақсад светам мешава. Ремонти хона ака ба ҳисоби коробка мегирем бардоро. Обуш доимӣ, барқам дорад. Да тутуай конкретни харидор фақат биёя мега аз наздик бибинам, бо чахчах мекунем насиб боша. 11 элон мегзарем шер бачо. Элон 11 мон хонаи фурӯшӣ дар ҳисоб. Аниқтарш дар деҳаи Уртабоз. Ана 2 ҳуҷра дорад. 8 сотиқ плюс и бо замин дорад. 250,000 нарх дорад. Рақамон 880 88 39 95. WhatsApp дорад бардоро. Ремонти хона ба ҳисоби коробка. Канализатсия хай медонӣ ки надора худаш. Обш не ки доимиай. Барқам ҳастай, яъне ки свет ҳаст. Хона дар тарафҳои Ҳисор, Уртабоз, 2 ҳуҷра гай. Конкретни харидор агар боша мега биёя як аз наздик бибинед, сар як пиёла чой дами кухни мега насиб боша, боз муомила мекунем. 100% ҳуҷҷату омода, ягон камбудӣ надорад. Фақат конкрет нист, шербачо занг бизанед. 12 элон мегзарем дӯстон. Элони 12 мон хонаи фурӯшӣ боз дар Кӯлоб. Сани сангпардай бардоро. 3 ҳуҷра дора, 6 сотиқ замин. Ана ки бинед. Сотиқаш калонтар, хона ремонташ хуб, яъне ки коробкам ҳисоб намешавада бардоро. Уже як 80% хона бучидагай. Рақамон 184 148 бахшиш 02 20 20 WhatsApp метавонед шумо акада занг бизанед. Таъмиршидагай уже канализатсия неки надора. 235,000 сомонӣ нарх дора шеруинар. Сани сангпарвардай. Сани сангпар бахшиш. Масъалаи документоша ҳатман барем бибинен ба чашми сар аз наздик. Соҳибхона хати як чахчак кунем бардоро. Нархаш нархи хуб. Арзон 235. Дӯстон, расидем ба анҷоми барномамон. Баримянато як дона лайкора фаромӯш намекунед. Агар ки дошта бошед хона мошин замин чизе ки ҳаст, мисли ҳамин инсоно равон кунед, насиб боша. Дар навори оянда мегирем, реклама мекунем. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори моро тамошо карден. Аз шумо миннатдор ҳастам. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Шербачаҳо, паноҳтон ба худо.